Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Дарси навбати мо дар бораи сози тамбур, яъне дар бораи таърихи ва тарзи навохтан ва нозикиҳое ки дар тамбур дида мешавад, дар бораи ин камтар гуфта ба шумо маълумот медиҳам, гуфта мегузарем. Умуман тамбур яке аз созҳои бостонӣ буда. Дар бораи ин соз чанд аср муқаддам яке аз олимони Осиёи марказӣ Абу Наср Форобӣ дар асри 19 дар китоби худ Китоб ал-Мусиқӣ ал-Кабир дар бораи тамбур шарҳ дода ва он замон мавҷудаи ду нави ин сози тамбурро, яъне با عنوان تنبور خراسانی و تنبور بغدادی معرفی نموده است. با مرور زمان این ساز موسیقی، یعنی این ساز موسیقی بی‌نظیر در اساس پرده‌های و در اساس لحن موسیقی سنتی و موسیقی کلاسیکی شش مقام در بخارا شکلی تازه خویش را یعنی پیدا کرد. یعنی تنبوری با عنوان تنبوری بخارایی خیلی معروف گشت. خیلی که شما میبینید این با این شکل امروزها در تاجیکستان، در ازبکستان و تمامی ممالک کشورهای خاور مورد استفاده قرار دارد. ساختار تنبور مثل دوتار از کاسه‌خانه دسته و خرک، همون شیطان خرک، از گوشک ها عبارت بوده. دو نوع پرده ها در تنبور وجود دارد، یعنی بسته پرده و خاص پرده. بسته پرده همین است که این با از روده حیوانات تیار کرده می شود و بسته می شود در دسته تنبور. و خاص پرده مخصوص از چوب های درختان میوگی تیار کرده مخصوص برای تنبور چسبانیده می شود. خیلی که شما میبینید در اینجا 4 تا خاص پرده است. پرده های تنبور خیلی نازک می باشد، یعنی در اینجا دیاتونیکی است، خروماتیکی نیست. در دسته خیلی که شما میبینید در اینجا مثلا 1 تن، 1 تن، نیم تن، 1 تن، 1 تن، نیم تن، نیم تن، یعنی دیاتونیکی است و این بیهوده نیست، چون تنبور یکی از سازی اساسی موسیقی کلاسیکی شش مقام می باشد. یعنی آهنگ و سرودهای شش مقام در دسته تنبور دیده می شود و در دسته تنبور ایجاد کرده شده است. و ناگفته نماند همه استادان ما از خودی بابا غیاث، بابا جلال و صادرخان حافظ، مقصود جان بولتیوف، مقصود جان تنبوری هم می گفتند، شاهنظر صاحبوف، باباقول فیض‌الله، فضلین شهابوف، معروف خوجه بهادوروف، اکا شریف جوریف، همه حافظان اهل تنبور بودند. یعنی با تنبور می سرودند، ایجاد می کردند. 4 تار دارد سازی تنبور، از 4 تار عبارت است. یعنی جوری تنبور یعنی سول، سول، ره، سول. 1 تار این یعنی سیمی غوث می باشد، یعنی سیمی سیوم، تار سیوم، سیمی غوث یعنی سیمی، یعنی تار بم هم می گویند. این با این ساز ما می توانیم جوری تنبور را عوض کنیم. در موسیقی سنتی 2 نوع جور کردن دارد، یعنی جوری بزرگ و جوری راست.
алон ин ҷӯри бузург аст. яъне сими ғавси тамбур бар ре ҷӯр карда шудааст. байни торҳо квартаро ташкил мекард ва боқимонда торҳо яъне ду нави дигар сол ин асосан барои садои тамбур хизмат мекунад дар баробари ин сими бам. масалан мегирем бо ҳамроҳи ҳама сим агар мо се симра қапем яъне тамбур садояш гум мешавад. ба хотири ҳамин ин торҳо барои тамбур хизмат мекунад. ногуфта намонад дар таърих ин се тор доштанд, баъдан як тори дигар илова карданд ба хотири садои тамбур. ва пардаҳои ин пардаҳои зар парда дорад. ин пардаҳои зар парда ва дар байни зар пардаҳо ҷинсҳо яъне кварта ва квинтаро алон ташкил дода истодааст. ва дар ҳамин система яъне дар кварта ва квинта ё набошад дар квинта ё кварта, масалан ин квинта кварта квинта, дар ҳамин система агар шумо аҳамият дода бошед дар дуторам хеле маъруфтарин ҷӯро ин кварта квинта буд. ин дар тамбурам ин пардаҳо зар пардаҳо ташкил медиҳад ва дар ин система мусиқии суннати мо яъне шашмақоми мо тамоми 6 мақоми мо 6 пардаи мо дар ин система намохта мешавад. дар дарсҳои оянда ман дар бораи ҳар як мақом кӯшиш мекунам ба шумо маълумот дода бошам ва нишон дода бошам. иҷрои дасти рост бо як ангушт бо нохуни махсус оҳанин навохта мешавад. яъне мизробҳои тамбур фақат бо як ангушт навохта мешавад. яъне аз поён ба боло, аз боло ба поён. дар унҷо хеле мизробҳо яъне штрихҳои тамбур яъне хеле маъруфтарин штрихҳо ҳаст. ин масалан ҳамон рам мегӯем. ин аз се зарб иборат мебошад. вақте ки бо сурати тез менавозем ё набошад аз 4 яъне дар сурати оҳиста ман ба шумо нишон медиҳам. боло поён ва сурати тезаш ин зарби 4 бо зарби 5 ҳам навохта мумкин. ин ҳамон ангушзарб яъне мизробҳои тамбур хеле маъруфтарин мизробҳо. дар он ҷо боз дигар мизробҳо аст. дар давоми дарсҳои оянда ба шумо ман маълумот медиҳам ва нишон медиҳам барои шумо. як чизи муҳим дар таърих устодони мо устодони тамбурӣ яъне ҳамашон тамбурро ҳолати дасти чапашон дигар хеле истифода мебурданд. алон ки ман шумо навохтам ин ҳолати мутрибӣ аст. навозанда фақат вақте ки оҳанг менавозад бо тамбур бо ин ҳолат истифода мебаранд. яъне дасти чап доштани ҳамин дастаи тамбур ин гуна мебошад. ҳофизон бошад яъне як нави дигар ҳолати ҳофизӣ ин камтар дигар аст.
дастаи тамбурро бо як ангушт медоранд, мисли ин хел менавозанд. набошад бинед дар як ҳолат метавонад байни мана квинта аз до ре ми фа сол аз до то соля метавонад истифода баранд ва наздиктар ба гӯшт нигоҳ ин хел меқабиданд, яъне менавохтанд ҳофизон вақте ки ҳамон тони мусиқиро барои хуб гӯш кардан наздиктар ба худашон мегирифтанд ва ин гуна менавохтанд. ногуфта намонад ҳамон ангушзарбҳое ки ҳамон мизробҳое ки устодони мо истифода мебурданд бисёртар аз боло истифода мебаранд. масалан таҷрибаам камтар аст бо ин ҳолат. мисли ин хел масалан истифода мебурданд. ҳолати мутрибӣ бошад агар поёнтар аст ва даста озод аз ин қисмати ба ин қисмати дастаи тамбурро мегузорем ва мисли ин хел дар ин ҳолат дасти чап яъне бисёртар имконияти ҳамин нолаҳои тамбурро кардан дорад ва дар дасти чап ним тон, як тон, ҳатто якуним тон аз як парда кашида баровардан мумкин. нишон медиҳам. масалан ин пардаи сол аст. шояд ин ҷури ман фадиз бошад. дар анъанаи мо одатан ҳофизон ба овози худашон, ба ҳолати худашон тамбурро ҷур мекарданд. шартан имрӯз бо ҳамроҳии ансамбл мо метавонем ба сол ҷур карда бошем ва якҷоя бо ансамбл иҷро карда бошем. вақте ки танҳо менавозем ё танҳо мехонем бо ин соз, мо метавонем фадез ҷур кунем. ин поёнтар мешавад барои навохтани иҷрои дасти рост, нолаҳои кашишҳои дасти рост. ин фадез ва фа ин хеле осонтар мебошад ва садои тамбур хуб садо метиҳад. ба хотири ҳамин ман мумкин фадез ҷур кардам. яъне нишон медиҳам як тон, яъне як тонро ман ё набошад ним тон. ё набошад якуним тон. яъне ин пардаро аз пардаи ми солро баровардан мумкин кашида. ва аз ҳама муҳимаш дар дасти чап дар баробари оҳанг навохтан боз ҳамон усули ҳамон оҳангро ифода кардан мумкин. масалан мегирем агар бе иштироки дасти чап навозем, алон мехоҳам ҳамон ҳолати мутрибӣ дар тамбур ба шумо нишон дода бошам. яъне дасти чапи навозанда бояд дар ин қисмати ба ин қисмати даст, ин дастаи тамбур озод мисли созҳои дигар гузошта мешавад ва бо ҳамин тарз навохта мешавад. фурсати мо ба охир расида истодааст. дар дарси оянда
ما درباره جورهای تنبور و همون تابش‌های موسیقی دست چپ و میزراب‌های تنبور رو برای شما پیشکش می‌نماییم. خیر تا بازدید.